зане буд ки сатри аврат мекард, аммо намоз намехонд. гарчанд шавҳараш борҳо таъкид мекард ки рӯзи қиёмат аввали пурсиш аз намоз аст. вале зан аҳамият намедод. агар шавҳараш ҷанг кунад, аз тарси шавҳар намоз мехонд. аммо вақте ки дар хона шавҳар намебуд, парвои намозро ҳам надошт. хулас рӯзе шавҳар ба занаш гуфт: ҳафтаи оянда ба хона меҳмони зиёде меояд, тайёриятро бинӣ. зан гуфт: ба бозор рафтан лозим, дар хона маҳсулот кам аст. мард гуфт: ҳа, ҳоло як ҳафта ҳаст. мард он рӯз бегоҳӣ ба занаш телефон карда гуфт: зуд бош, ман фаромӯш кардам, меҳмонҳо ҳамин рӯз худди ҳозир меомаданд. мард гуфт: тақрибан 50 нафар меҳмон аст ва телефонашро тамоман хомӯш кард. зан мисли девона саросема аз кадом кор шурӯъ карданашро намедонист. хонаҳо нотайёр, маҳсулот барои хӯрока нест. телефони шавҳар хомӯш, бар зами ин боз чароғ хомӯш шуд. зани бечора ин суву он су давид, аммо ҳеҷ илоҷ наёфта гирьяро оғоз карду ба ҷояш нишаст. ҳамин вақт шавҳараш аз дар даромад. зан дид ки шавҳараш ҳеҷ чиз наовардааст. мисли девона дод зад ки назди меҳмон чӣ мемонад. мард бошад табассуме карда гуфт: эй зан, инҷо биёву маро гӯш кун. ман ба ту дарс доданӣ шудам. вақте ки якбора меҳмон меояд гуфтам, тайёрӣ дидӣ. аммо рӯзе азроил ногаҳон меояд, чӣ кор хоҳӣ кард? аз хароҷот накарданам ба тахлуқа афтодӣ, аммо барои охирати худат тӯшае насохтӣ. пас аз маргат чӣ хоҳӣ кард? эй зан, дар тангӣ ба ман телефон кардӣ, аммо дар қабрат тангиро бинӣ чӣ кор мекунӣ? онҷо бенамозон ёру ёваре надорад. ба як даме ки чароғ хомӯш шуд, нафасат гирифт. фардо дар қабри торик чӣ хоҳӣ кард? ман дар умрат бо туям, аммо пас аз маргат танҳоӣ. эй зан, ягон гуна меҳмоне ҳозир намеояд. ман хостам барои ту дарси ибрат диҳам. чароғро ҳам ман аз ҳисобхона хомӯш кардам. зан инро шунида аввал дар ҷояш шах шуд. сипас дароз фикр карду хуб гирист ва тавбакунон сари ҷои намоз овард. бародарон ва хоҳарони азиз, ин хеланд мардоне ки гуфтаи худовандро аз аъмоқи дил иҷро мекунанд. фармудаи Худои таъоло ҳаст ки мефармояд: эй касоне ки имон овардаед, худро ва аҳлу аёлҳоятонро аз оташи дӯзах наҷот диҳед. садақаллоҳу